дар фонди имон дар доираи барномаи дастгирии занҳои соҳибкори ПИК семинар баргузор гардид. Дар семинари мазкур кормандони фонд бизнес идеяи худро тариқи барномаҳои замонавӣ пешниҳод карданд. Барои шинос шудан бо идеяи соҳибкорзанони Тоҷикистон сафири Бритониёи Кабир ба шаҳри Хуҷанд сафар намуд. Здесь мы провели статистические анализы. Это по регионам количество инвалидности у детей. Это говорит о том, что по сравнению 2021 года, в 2022 году количество инвалидности увеличилось на 271 детей. Это примерно ежегодно увеличивается на 3,5%. фонди имон дар ҳамкорӣ бо маркази бизнес ва инноватсияи ПИК барномаи дастгирии бизнесро барои занони соҳибкор дар Тоҷикистон оғоз намуд. Ҳадафи он дастгирии занҳои соҳибкор дар фаъолияти минбаъдии онҳо мебошад. иштирокчиён дар доираи омӯзиш барои оғоз намудан ва пешбурди самараноки фаъолияти соҳибкории худ маълумот пайдо намуданд. фонди имон барои занҳои соҳибкор дар доираи оғоз намудани бизнес қарзҳоро пешниҳод мекунад, то онҳо соҳибкориашонро оғоз намоянд. Занҳое ки бизнес идея доранд, барои идеяшон рӯи коғаз ба карда, бизнес-план нависта, онҳоро дастгирӣ карда, семинар боз тренингҳо карда, ба онҳо барои оғози тиҷорат, стартап қарзҳо медиҳем. Ба қарибӣ мо бо ҳамроҳи ПИК Тоҷикистон як лоиҳаҳо иштирок кардем ва ПИК Тоҷикистон моя ҳамчун фонди имон кормандоша ҳамчун тренерҳо интихоб намуданд ва мо ба духтаракони вилояти Суғд аз якчанд модул 5 ҳафта мо семинар тренингҳо гузаронидем. дар доираи баргузории семинарҳо ба занҳои соҳибкор доираи ташаккули идея, методҳои таҳқиқи муштарӣ ва бозор, сохтани прототип, маркетинг ва стратегияи брендсозӣ, масъалаҳои молиявӣ ва ҳисоботи хароҷот, ба бизнес табдил додани идея, маблағёбӣ ва ғайраҳоро омӯзониданд. гузориши Меҳрангези Абдуаҳад ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоётӣ Хабар.